Пацан як беақл, неужели ҳамира бигири, бари дар роҳи бад, да як рӯи, да як одамои ҳароме, ки мулк вайрон мекунанд, ватан вайрон мекунанд, одамкушӣ мекунанд, мулка вайрон мекунанд, хона дара вайрон мекунанд, месӯзанд. Ҳеҷ хел мусулмонай? Ин мусулмонгари ҳами хел мешава? Ҳеҷ хел мусулмонай? Чӣ хел хча мусулмон мега? Э, мусулмон нест, тамоман дину мазҳаб надора, ягон инсонгарият надора. Инсонгарият ҳами хел мешава? Инсонгарият як коре ки, як кори хайр ки ба як каса, як коре ки як фоидата як кас бубина, я манфаатат ба як каса бираса. Манфиатат нарасид, фоидат нарасид, залалат нараса, ту хук залалат нараса, фоидат нарасид, залалат нараса. Да авлоду аҷдоду, да ҳамаи қишлоқина шармандаем, ки ҷое мешинем, бовар ки, айтане мо дур мегрезанд, меган бес ки мо дар ҳамҷа қатъиан нашинем, ки бо морам наган, ки ҳамиам қатъиан бо кушанд. И чӣ хел мусулмонгарияй? О, ту ба фоидаи кира кор кайста? Э, рано боша, поздно боша, ба кира кор кайста бош, ки всё равно ӯ мардако корш набуд менан ку тра бад нобудат мекунанд, мерай, ягон раҳ надорӣ дига, ягон раҳ. Ҳозирам аз хубай, ҳолиам ҳаст, пушаймон шида бошӣ, ку ай ҳамин роҳи бад.